Салому алейкум бачаҳо. Мошинчаи фурӯшидаи Mercedes GLS 150 соли 2017 навай Америка омадагия. Якум соҳибаш моем. 4 баллони нав масъала ҳалиш кардагием. Харидори аниқ боша, кати устош биёя, проверка кина бигира. Ягом расход надора. Мешини ҳайш мекунӣ тамом. Мошинша қоидавия. Ягом расход зиёдӣ надора. Хуб дӯстон азиз, ман машина видем. Тамоми санъатчи нишон дода шуда. Тамоми ҷоша нишон дода шуда. Ба он хотир ба дили кор метавонем машина бигирем. Машин аз шаҳри Нью-Йорк, Америка омадагӣ. Соҳибаш якум соҳиб мешавад, якум даст. Аз тамош мукаррави шароитош хуб, илтимос бами рақамои 916 113 20 77 зангм занед. яъне ки шахсое ки шароити харидани машинро доранд дурас билан фаҳмед бародарон ғам накӣ. агар ки просто интересоват ғам ки барои ёрам кори зиндагӣ чуна дорам, аллоҳ баракатон кия, раҳмат ки дастгирӣ мекунем видеоро. бибин тамоми мақсад пасти баланди машинашон реза кнопҳо, авагриш, денизат, пежо, рул ҳамаш яъне фоидави машинча хураш бачаҳои бизнес меёранд. дар болошон мемонам сӯ мефурӯшанд ки бародар намедонам чӣ мушкиле дорад, аммо ҳамчунин аст. ба он хотир занг бизанед бародарон, машина бигиред бибинед гарчи кожаи салон инҷо ҳамаш касе машина мефаҳма нишон додагие. ба он хотир ягон самнае нест. илтимос некадмед ки мере аз наздик машина бибинед, нарх наво кунед, устод набаре бад пагар нагибо бонам машина пули чун чӣ кунед. саломат бошед, раҳмат доред дастгирӣ. илтимос видеоро паҳн